Салом алейкум мардум, лайкҳоро бизанед. Мардум iPhone 12 13 14 15 овардагим. Бардори кайшаҳр Душанбе, шаҳри Ваҳдат, ай клуб, ай Дангара, ай Мунуд бардоро занг бизанед. Алиш булуштумда бардор, алишда бардоро қирған бин магазин акайспун бин. Алиш булуштумда бардор ай пеш гам мезанам. Бихарем бардор 25 шаҳр на вилоят Қатон доставка бепулай. 25 шаҳр на вилоят Қатон доставка бардор ай шутму бепулай. Лайкҳоро бизанед, видеои нав мекунем бардор шумо намия. Бардор Instagram, TikTok да YouTube канал дорум. Дар YouTube ба ҳарфои туҷикӣ телефон тиҷа бизанед бардор. YouTube да ба ҳарфои туҷикӣ телефон тиҷа бизанед, дар брошо мардум маълумот дагим. Мақсад чӣ модели ҳастед, дар YouTube канал доред, подписатсия кунед, мақсад лайкҳоро бизанед, дар бораи ҳамашон маълумот дагим. Лайкҳоро бизанед, видеои нав мекунем бардор шумо. Дар YouTube бардоро телефон тиҷа ба ҳарфои туҷикӣ бизанед, телефон тиҷа. Дар панаи худо бошед, iPhone 15 Pro Max-и Тайланд овардагим. Якини мадорсамон октябр десамбр бинаварама. Мозори Фаровон дукони 121 дар панаи худо бошед.